аллоҳ баракатон диҳад дӯстон. имрӯз қарор дорем дар шаҳри Санкт-Петербург клиникаи Оғузмед иншааллоҳ. имрӯз охирун рӯз монай. бачаҳои Санкт-Петербург 1 соат 2 соат дига ҳамиҷаем. Кадмет ки мехоҳӣ скидка, кадмет мехоҳӣ ки мо ҳамҷа яъне каме дастгиритон кунем, метавонӣ ҳозир бихезе биёӣ. метро Владимирский бародаро, баъди Липар метавонӣ биёӣ. баъдан мо парвоз дорем ба куҷо? Ба тарафи аэропорт. соати 7 парвоз дорем дӯстони азиз. хуб ҳастед тенҷа? Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. шукри Парвардигор. имрӯз хела бигем дамам гирифтем, камтарак корам кардем дар ҳиҷомаи Бобоҷон 88 ки дар гиҷо аст, дар метрои ҳамин проспект Пресвящении. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. валлоҳ акбар. банда шойшидӣ. саломат бошӣ ака. саломат бошӣ Меҳроб Нозимов. аллоҳ баракат диҳад. бачаҳо ҳарчи мекунем ба худо, ба хотири Аллоҳ, ба хотири қиёмат ва ба хотири миллати азиз мекунем. омади моҳи шарифи Рамазонро ба ҳар кадамат муборак мегӯм. илтимос санҷишҳои худованд бисёранд ба ҳар гуна ва раҳмати худованд дар ҳамин ва дар моҳи шарифи Рамазон хела калон аст. рамазона вой бидорӣ, рӯза бигирӣ. хуб бародари азиз, кадмеро хафа карда бошӣ, бахшиш пирсӣ. кадме хафату карда бошӣ, бубахшиш. моҳи бахшишу раҳмат аст. ба ҳамин хотир илтимос дар ин моҳи шарифи Рамазон ҳаракат кунӣ, аз раҳмати Аллоҳ ноумед накунӣ. ягон каса ба шуморо ноумедам наша иншааллоҳ. меҳроб ҳеҷ гоҳ душном накунед. рамазон аст аз пеш. аблаҳу ахмақ бисёр аст ва ё ҳамин қадар мефаҳманд ва ёро шумо ҳеҷ гоҳ ё мо ва ёро фаҳмондем то Аллоҳ қалби ва ёро накушоя ва чӣ ко накуна набахшашу иншааллоҳ. ба ҳамин хотир сарзаниш наменем, гизалагӣ наменем дар масъалаи шахсое ки гапи ганда мегӯянд. хуб, саломат бошед бародаро. хоҳиш мекунам дар рӯи экран дубор бизанед, лайк шавад. Абдурраҳим Кадмет мехоҳӣ силкаи видеоро эфироз дар телеграм мепартон, Бобоҷон 88 бидои суҳбат кунем. хуб, моҳи муборак бошад. саломат бошӣ. ассалом. права чанд сум шида? права бародарам бача права мекунам, номо шумо мондум. бори аҳамият мекунӣ лиш гап меган. роста ӯ бахили медонам бахиланд, не ки мо ҳаракат кунем аҳамиятшо натиҳем. як аз ахмақ аблаҳ шед, бояд мо ҳаракат кунем аҳамиятшо натиҳем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. омади моҳи шарифи Рамазон муборак ба ҳамаи мардуми ғариб. манучер Сафиуллои Парвардигор сарбуланд бошед. раҳмати худо бародаро. гӯ як лайка пайка бизанед, одамо бисёртар бидоранд суҳбат кунем. соатам вроди 16 мардум кам даромадаистем. хованд дагҷоан. хуб дорем ба худо. акабарно якум ой ки мондум. саломат бошӣ. ҳазор раҳмат. дар рӯи экран дубор бизанед. ассалому алайкум. гӯш мекунам. ассалому алайкум. гӯш мекунам. бале бале. бародаро дур омада илтимос суҳбат кунед. ман ҳамаро аяло ба очират қабул мекунам. фикр накунед ман қабул намекунам. кадмет медоред савол дорӣ, бия иншааллоҳ суҳбат мекунем.
که بابا پگاه روزه. نه نمیدونم روزه که حتی با خود نمیدونم. اگر خطا نکنیم یک ماه چون دیگه ماه من در یه تهمت شنیدم ولی با اون خاطر حرکت داریم به طرف خانه. یکی مرد السلام علیکم. مازچو علیکم سلام برادر. 28 میگن کو نه پگاه نیست انیق پگاه نیست برای امروز ترابیه نیست. پگاه با فیلم پگاه شاه ترابیه میکردیم. اکه بابا جان ای چند ساله بالا میچسبونن ولوس ای 16 ساله بالا. بابا جان چه خیلی سوستین برات الپرین کنی الپرین نمیدونم در کجا ایواز که یک فایرودش کنیم. برادر از دم رو اکران باز. بخش بچه ها چی میکشن؟ نه نه بگفت ترابی نیست انیق. این بگفت ترابی نیست. میچسبه برادرای وی پی ان جزیره. خلاص جتا. Да, хирург форма надо делать из заходить. На операция надо заходить. На операция бачу. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум салам ва рахматуллахи. Да, вот бачу халата мекушем. Нашли? Ай, субханаллах. يا الله السلام عليكم. شبرت Да, связь, что ли, иди дальше. عليكم السلام.